давандаи маъруфи австралиявӣ тоҷир ва муассиси ширкати Thirsty ва ё киташнагӣ Минагули аз замони пешрӯзгирии самимияш дар минтақаи марзии шаҳри Панҷакент бо паймудани масофаҳои марафонӣ дар минтақаҳои мухталифи кишвар зери боло гузоштани масъалаи мушкили глобалии об кулли минтақаҳои Тоҷикистонро давр зад. баъди таъйин кардани масири марафонҳои мухталиф дар минтақаҳои Шаҳрутузу Шамсиддини Шоҳин ва Дарвозу Баландкӯҳҳои Помир, давандаи австралиявӣ Минагули расо соати 3 субҳи рӯзи 4 июн дар фазои сарду торикию фармо марафони навбатии хешро аз осоишгоҳи Сароб ба самти шаҳри Душанбе оғоз намуд. мо буҳрони бузурги обӣ дар сартосари олам дорем ва дар бештари ҳолатҳо ин аз назарҳо дур мемонад. бо доштани чунин вазъ фикр дорам мо бояд дар ин самт амал кунем. амалҳои ҷонбахше аз ҷониби давлат ба мисоли ҳукумати Тоҷикистон ки пайваста бо нишон додани пешвоии диққатҷалбкунанда мушкилоти обро дар сартосари олам боло мебардорад. ман низ талош дорам ки тариқи ширкатҳо масъалаи истифодаи самараноки обро аз ҷониби ҳамаи мо мавриди таваҷҷӯҳ қарор диҳам. And action by all of us. Companies, governments, ин амал аз ҷониби ширкатҳо, кишварҳо ва дигар ташкилоти ғайритиҷоратӣ дастгирӣ карда мешавад. давидан на танҳо аз ҷониби ман аст, балки амали ҳазорон одамон дар сартосари олам аст. айни ҳол мо ҳазорон одамонеро дорем ки дар сартосари олам ба хотири дарёҳо медаванд. чунин одамон гузоштани номҳо дар пироҳани худ бо интихоб кардани дарёҳо ҳаракатҳои худро анҷом медиҳанд. рӯзҳои зиёде ман ин суолро аз худ мепурсидам, зеро ин хеле сангин аст, аммо аз ҷониби дигар давидан чизест ки ҳар кас онро метавонад, агар онҳо албатта нерӯ дар зеҳн ва талоше дошта бошанд, метавонанд ки ба давидан пардозанд. амале ки мо айни ҳол анҷом медиҳем истодагарӣ муқобили буҳрони об ва дидану гӯш додан ба ҳикояи мардумонест ки онҳо на танҳо аз об зарар дидаанд, балки мехоҳанд мушкилоти обро ҳал намоянд. ман хоҳони расонидани паёми чунин одамон ба ҷаҳониён ҳастам, то ки ҳар кас дар ҳар ҷо аз бузургии ин мушкилот воқиф шавад ва бо дидани вазъи фавқулода ба ҳалкунии мушкил бипардозад. See the urgency and take action to solve it. ба қуллаҳои Помир рафтам ва худ мушоҳида намудам ки чӣ гуна аз тағйироти иқлим пиряхҳо об мешаванд. ҳар вақте ки таслим шудан мехоҳам дар бораи мардумоне фикр мекунам ки мушкил доранд ва дигар барои таслимшавӣ чорае нест. ин чизе нест ки ҳалли онро мо ба фарду гузорем. мо имрӯз ба амалҳо ниёз дорем, на танҳо барои ман, барои шумо ва барои ҳамаи мо, балки барои ҳар нафари инфиродӣ ки имрӯзҳо дар ин сайёра зиндагӣ дорад ва баҳри насли оянда ҳалли он аҳамияти муҳим дорад. ин дунёе нест ки мо онро баҳри кӯдакони имрӯз ба мерос гузошта тавонем. дар Тоҷикистон ва муҳити атроф дарахтон ва кулли чиз хеле зебо аст. баъзан ман партобҳоро дохили дарёҳо мебинам ва ин маро хеле ғамгин месозад.
чаро мо чунин макони зеборо ифлос мекунем? аз ҷониби дигар мардуми ин ҷо ва ҷомеаи Тоҷикистон хеле хушпазироянд ва бисёр мехоҳанд ки кишвари худро бароям нишон диҳанд. ҳамчунин дар кишваратон корҳои ҷолибе дар самти об анҷом дода мешаванд, ба мисоли лоиҳаҳои оби нӯшокӣ ва он лоиҳаҳое ки шумо дар сартосари Тоҷикистон роҳандозӣ кардаед ва ин бароям шараф аст ки ин ҷо бошам ва бо ҷомеаҳои маҳаллӣ вохӯрам. This is a big honor to be here and an honor to meet local communities. дар илова як чизи дигаре ки маро ғамгин кард ин дидани обшавии пиряхҳо буд. Дидани он чизҳои ҷолиб ки танҳо дар Тоҷикистон вуҷуд доранд ва обшавиашон пеши чашмонам маро гирён кард. Ин ҳолат воқеан маро ба ашкрезӣ водор кард. Tajikistan. And to see them melting before my eyes, it made me cry. Really cry. This decade on water is not ин даҳсолаи об на ин ки зарурӣ аст, балки ниҳоят муҳим аст. роҳбарӣ дар масъалаи обе ки аз ҷониби ҳукумату президенти шумо роҳандозӣ шудааст, баҳри ҳал кардани мушкилот қадами бузургу ҷонбахши ба пеш аст ва манфиатбахшии он на танҳо барои мо, балки барои кулли насли инсонӣ ва на ин ки барои Тоҷикистон аст, балки барои дигар кишварҳои дунё мебошад. мо мушкили фавқулода дар масъалаи об дорем ва амале ки аз ҷониби ҳукумати кишвари шумо роҳандозӣ шудааст, бояд ки аз ҷониби ҳар кас дар ҳама ҷо тарафдорӣ шавад. the work that is being done by your government to solve this crisis should be supported by everyone everywhere. Before I came to Tajikistan, пеш аз оне ки ман ба Тоҷикистон биёям, ҳамагон ба ман мегуфтанд ки ту шайдои ин кишвар мешавӣ ва шумо дар ягон порчаи Тоҷикистон зиндагӣ намекунед, балки як пораи Тоҷикистон дар қалби шумо лона хоҳад кард ва онҳо ҳақ ҳам ҳастанд. Тоҷикистон кишвари зебо аст ва ман фикр дорам ин кишвар дорои имкониятҳои олидараҷаи сайёҳӣ аст. and I think it has incredible touristic opportunities. My message to everybody across the world actually is the паёми ман барои ҳар кас дар сартосари дунё воқеан якхел аст. якум, мо мушкилоти фавқулодаи об дорем ва баҳри ҳалли ин мушкил бояд амал кунем. дуюми, фикр кардан хеле осон аст ки ман як нафар ҳастам ва чӣ беҳбудиеро карда метавонам, аммо дар ҳақиқат ин фарқе надорад ки ту кӣ ҳастӣ ва аз куҷо ҳастӣ. ҳар нафаре аз миёни мо қодир аст ки чизҳои бузурге анҷом диҳад. вақте ман давиданро оғоз кардам соли 2016, танҳо як нафаре будам ки медавидам. акнун мо ҳазорон ҳазор нафар дар сартосари олам ҳастем ва шумо ҳеҷ вақт намедонед ки ба чӣ қодиред, замоне ки қадам ба пеш мегузоред. ва ахиран эҳтимолан чизе аз ҳама муҳим ин аст, касе ба ман солиёни зиёд пештар гуфта буд ки ба таври инфиродӣ шумо таъсирбахш буда метавонед, аммо якҷоя мо ҷаҳонро тағйир дода метавонем. ин буҳрони об роҳбариро аз ҷониби кишварҳо ба мисоли Тоҷикистон талаб мекунад, аммо ин метавонад аз ҳар яки мо амалро талаб мекунад. like Tajikistan. But it's going to require action from all of us. дар ёд надорам ки дар чанд марафон давидаам. бароям ин мақсади ҳисоб кардани рақамҳо нест,
балки ҳисоб кардани шумораи амалҳо аст. чаро ки бо ҳисоб кардани ин рақамҳо ман намехоҳам нишондоди рекордии ҷаҳонӣ дошта бошам ё давандаи пурсуръат ва ё нафари тай кардаи масофаи тӯлонитарин бошам. ман танҳо мехоҳам тағйирот офарам ва кулли чизе ки ман дар ҳаёт мехоҳам ин ҳал кардани мушкили ҷаҳонии об на танҳо барои ман балки барои ҳар кас дар ҳама ҷо аст. It's to solve our global water problems, not for me, but for everyone everywhere. марафони навбатии минагули ба масофаи 42 километрӣ ҳам аз минтақаи осоишгоҳи сароб то ба шаҳри душанбе ки шурӯъ аз соати 3 суби санаи 4 июн наздики 7 соат тӯл кашида буд дар наздикии донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистони ба номи Сардарин Айнӣ ба поён расид ва аз он ҷо марафони дигарии 6 километра ба шарофати гиромидошти 10-солаи байналмилалии амал об барои рушду устувор ҳам шурӯъ гардид. аз фурсатҳои нахусте ки ман инҷо ҳастам аз ҷониби ҳар нафар хуб пазироӣ шудам ва барои ҳар нафаре ки инро тамошо доранд ба ҳамаи модарону падарон, кӯдакону духтарони ҷавон ва ҳар нафари алоҳида ташаккур мегӯям. нафароне ки бо ман давидаанду маро ба оғӯш гирифтаанд ва ё ба сӯи ман табассум кардаанду дастафшонӣ кардаанд. раҳмат ба дастафшонӣ сӯи ман дар кӯчаҳо ва раҳмат ба ронандаҳо дар Помир ки вақти сафарам оби нӯшокӣ бароям доданд ва ташаккур ба ҳар яки шумо. вақти маро дар ин ҷо хуш гузаронидед ва ин ҷо бароям чизҳои махсус ва хотирмонеро ба ёдгор гузоштам. кулли таассуроти некро аз ин кишвар нахоҳам фаромӯш кард.